ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи рахштеҷи. дӯстони азиз, боз дар имза навор якчанд мошинои нав роҳӣ кардам, ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо там чунин мошинҳои фурӯшии хона, замин, квартира, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан бошад, марама сурат маълумотша дар WhatsApp имои крамада рӯй кунем. дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имза мо қабул кардем рӯй кардан дӯстони азиз мерседесои сечка объёмники D+ американка ҳаста, опелои седан дта бо нархҳои арзон, дӯстони якта арзон, яктага бо қиматтар ҳастаем. ҳаста дӯстони азиз BMW X6 ҳастай, хуб ҳастай, Daewoo Nexi, Toyota Camry 2, BMW 3 Series бо нархи арзон. хоб Opel Caravan светои сафед ҳастай дӯстони азиз, ваз 2110 ҳастай ва ҳастай Opel Vectra. Опшин бо ҳастай Opel сотка ва дигар мошино ҳастаки бо нархҳои арзон мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем. мошино хелал ва нархҳои арзонанд ва курси имрӯза 118 сомону 50 дирҳам. мегзарем ба қисми мошинои фурӯшии имрӯза. мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ Mercedes-Benz C-класс аст. бадронки сечка объёмния американка, яъне ки D+ ай ҳамада сечкаи зури болои якум ам, яъне ки американка D+ ай. соли барои 1999 ҳаста, ки ахирои 99 уже 2000 ҳисоб мехӯрад. соли барои 1999 сӯишфурӯш газ бензина, гази Euro 4 дорад. объём мотораш 2 литр, коробкаш автомат, мошин бадрон беҳтарин, 2 моторуш газ бензина, не ки фақат бензин кат мегад гаштаги мошин коробка автомат беҳтарин ҳолат дай. дӯстони аз мошин салон полни худ кожа бо пилюси чихолои кожа задаги аст. мошин худаш кожа салон бо пилюси чихолои кожа мега задаги. як сола ҳуҷҷат роҳ накардагӣ. дӯстони азиз салон кожа, сидилниё лифтай, кондитсионер электропакет, салон тоза. мошина хай муҳока накарда сурат гирифтиян. мошин мега идеални состояния. сумаки мега нархи мошина мега 80 та мегем, бо мегад муомилаи хуб мекунем, ё ки ягон замине ки хона боша мегад алиш мегирем, метавонед вариантона пешкаш кунен болои сумет. яъне агар шумо ягон хона дошта бошед, замин дошта бошед, болои сумета маслиҳат дӯстони азиз. сумаки нархи мошин 80 та D+ сечкаи американка. ай 80 та бо муомилаи хуб мекунанд. якумаш рақамҳои дастии Россия промои 67 88 промои кор мекунад, имо WhatsApp дорад. ва дуюмашам рақамҳои Россия ахираш 4650 инашдам WhatsApp имо дорад. ҳардаш та опшин WhatsApp аст, ҳардаш кор мекунанд. дӯстони азиз, сумаки бо арзон мешавад ва алиши ба хона замин болои сумета. мошин дискошна машқай свети сафеда беҳтарин ҳолатай D+ американкаи якмай. ягон саволтон боша, ягон маълумотҳои иловагӣ хоҳед, агар оидаи мошин фаҳмида, метавонед ки шумо занг занед, ба шумо ҳамаша фаҳмонда метиҳам. ва кадоми шумо агар мошини фурӯшӣ боша, хона, замин, квартира хоҳед ки дар канали мо рекламада монданда, дар рақамҳои 885 1225 WhatsApp имо Telegram дорад, рӯй кунед, мо рекламада мегузорем. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ BMW X6 ҳастай, бадрон ки беҳтарин ҳолатай вариантҳои алишан ба хона меша болои сум метиҳам. BMW X6 соли барои 2010 сол, сӯишфурӯш дизела, объём мотораш 3.5 литр, коробкаш автомат, сайзари мошин бадрон беҳтарин чотка. мошин мега бе камбудӣ, бе ягон расход, алиши ба хона аст. территорияи Душанбе ваҳдато ки регар боша мега болои сум метиҳем. дӯстони азиз, мошин ҳама ҷош мега 100%, хадавои мотор беҳтарин, коробка 100%, документош мега дӯстони азиз ҳастай 10 моҳи дига. хоб сумаки нархи мошин 170 000 сомонӣ аст, боз муомилаи хуб мешавад ва вариантҳои алиши ба хона аз территорияи Душанбе ваҳдато ки регар боша болоиш мега сум метиҳем. нархи мошин сумаки 170 та, ҳамаи ҳуҷҷатош ҳастай, балон пачка, кондитсионер, ҳамаи навъи опшин комфортора доранд. BMW X6 2010 солай, дизелай. хоб мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. дӯстони азиз, якумаш рақамҳои вавилон аст, дастии 5045 имо дорад, ҳам кор мекунад. дуюмаш рақамҳои Россия ахираш 0135 инаштам кор мекунад ва WhatsApp дорад. якта рақамҳои Тоҷикистон, якта рақамҳои Россия. кадоме ки ба хона ё ки амқали вариантҳо дошта боша пешкаш кунед аз Душанбе ваҳдат регар ё ки сумаки 170 та муомилаи хуб мегад мекунем, марамат занг занем. дӯстони азиз, кадоми шумо мошинхар бошед, дар комментария мо нависед кадом маркаи мошин ба шумо лозим аст, мо дар видеои оянда аз фурӯшондаҳо ҷудо карда пешкаш мекунем. агар шумо кадоми шумо навбард агар мошини фурӯшта дошта бошед, хона, замин, квартира, дар рақамҳои 885 1225 WhatsApp имо дорад, рӯй кунед, реклама мемонем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ Opel Astra F аст, бадрон ки дар кузови седан, намхали светои савз,
соли барои 6-1996 суифуриш газ бензин мотор 1.6 литр коробка механика саистани мошини баъдрон беҳтарин чотка мошин краскаш нав свежӣ кондитсионердор чихӯлакҳои нав баллон пачка потолок полик ҳамаш комплект нав задагӣ опшини баллоншам чоткай салоншам тозакай нархи мошина мегӯяд 42 000 мегӯяд бо муомилаи хуби мегӯяд мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри бохтарда 42 000 мегӯяд муомилаи хуб дорад якумаш рақамҳои билайн ахираш 8130 WhatsApp кор мекунад дуюм рақамош рақамҳои TCL дасти ахираш 3075 инаштам WhatsApp доранд кадоми шумо ки Opel Sedan 96 сол сайстаниҳои чотка лозим бошад марама занг занед бештари маълумотша аз соҳибашон дӯстони азиз гиред ва кадоми шумо ки дар ҳамин навори мо агар мошини маҳқулитона ки наёфта бошед дар комментария нависед ки кадом маркаи мошин то чанд сомона аз куҷо мо аз фурӯшондаҳо ҷудо карда пешкаш мекунем агар шумо ягон чизи фурӯшӣ дошта бошед хоҳем ки реклама мондан дар рақамҳои 885 1220 за WhatsApp email Telegram пайвастро рӯй кунем мо реклама мемонем дӯстони азиз аз шумо хоҳиш мекунем ки лайкора занед фаромӯш накунед ва навори моро то охираш тамошо кунед ва силкаша дар дигар сайтатон падилшаш кунед мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ Opel Vectra B ҳастаи баъдорон ки Opel Vectra B дути объёмни сотка соли барои 6 1999 ҳастае ки суифуреш бензинаи мотор 1.8 литр коробкаш механикае бензини холӣ кади гаштаги мотор 1.8 литр коробка механика сайстани мошин мега чоткае мошин 5 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад хадавои кадагӣ баллон нав салон тоза ҳамаи намуд комфортака дорад мотораш беҳтаринае нархи мошина мегӯяд 45 000 мегӯем бо муомилаи хуб мегӯяд мекунем мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе пеши саховада 45 000 бо муомилаи хуби хуб дорад якум рақамошо дастӣ 2700 дуюмаш рақамои инашам дастӣ ахираш 10 WhatsApp дорад ягон савол томоша ягон маълумотои иловагӣ хоҳед агар оиди ҳамин мақсад ки Vectra B объёмни марама занг занед маълумотои пурраша дӯстони азиз гирен ва чӣ маркаи мошин ба шумо лозимад дар комментария мо нависед мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем лайкора занед фаромӯш накунед дӯстони азиз навори моро то охираш тамошо кунед ва имконият бошад селкаи навори моро дар дигар ҳамин рафиқотон падилшаш кунед мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ Opel Astra F ҳастаи баъдорон ки дар кузифи седанай срочнай бо нархи арзон соли барои 6 1993 ҳастае ки полни 97 мегӯяд кардагем соли барои 6 97 ҳисоб мехӯрад 93 оригинал суифуреш газ бензине мотор 1.6 литр коробкаш механика сайстани мошин мегӯяд созай мерава мияд чоткай мошин мегӯяд мотор мегӯяд идеали мошин мегӯяд кашишо мегӯяд зурай фақат ки мисолуш асоси 93 дига ҳамаш созай ҳуҷҷатам дорад кам мондагиае дӯстони азиз баллонаш ҳолати корӣ ҳастай салоншам тозаакай люкам дорад хеле светои сиёҳи асфальняе баллон мегӯяд идеали баллон алиш намекунед ҳуҷҷатам дорад кам мондагиане ки хадавой мегӯяд тубчай нав аккумулятори пачка мегӯяд мондагӣ нархи мошина мегӯяд 17 000 мегӯем бисёр не камтар мегӯяд муомила мекунем 17 000 сомон ҳастай камтар муомила мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри бохтарда дӯстони азиз 17 000 камтар бисёр не фақат одамони харидори аниқ дар рақамҳои мегафони поёмода занг занед маълумотои пурраша гиред то қас суми холияе мақсад ки хали алиш намешавад ва саводош дар назди капоти мошине фақат одамони харидор дӯстони азиз ихе нархода редки хали седано меғалтанд тем ки мошин бо ҳамаш соз будае ҳа ягон мумкин ягон мелич кор дошта хали сарапина иш ба хайре нархшуда арзанда дӯстони азиз барама дигар маълумотои пурраша мегирем ва кадоми шумо агарам хали мошинаи фурӯшӣ хона замин квартира барои реклама кардан бошад дар рақамҳои 885 1220 рӯй кунед WhatsApp имо кор мекунад ва лайкора занед навора то охираш тамошо кунед мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ Toyota Camry 2 ҳастае ки срочнай бо нархи арзон нархи Opel нархи Toyota Camry 75 000 сомонӣ свети сафед Toyota Camry 2 соли барои 6 2008 сол суифуреш газ бензин мотор 2.4 литр коробка автомат мошин мега созай мотор соз коробка соз зад митсонази задагӣ хеле надора мегӯяд номерош транзит 4 диска ҳолати коридае нархи мошина мегӯяд 75 000 сомон гуфтесиян бо хай намедонам чанд арзон мекунанд мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе то қас суми холияи алиш умуман намешавад дӯстоназ ва суми наличкатияе одамое ки бекор мақсад бисёр арзон мекардаги мегӯяд хубош нороҳат накунанд суми наличи мошин дар шаҳри душанбе дӯстони азиз ихе нархҳоам редки мебинен кадоми ки дар кор ҳастай сухро тайёр бошед назанг занед маълумотои пурраша аз
рақамҳо гирем. Фақат одамони харидор акара беҳуда мақсад ки нороҳат накунем. خب دوستان عزیز چی مارکای ماشینی که با شما در کار باشه در کامنت ما نویسید ما در ویدیو آینده پیشکشتون میکنیم و کدام شما که یگان رکلام داشته در رقم‌های اول ویدیو دسته وقتی ما کار میکنیم روی کنیم رکلام میمونیم. بگذاریم به هفتم ماشین فروشی است با درون که سروچنای اوپل وکترا آ سال بریوشش 1995 است که سویچ فروش گاز بنزین موتور 6 لیتر коробка механика سیستم ماشین میگه سوزای چوتکه краскаш мегӯяд нав сун азиз моторш мегӯяд нав ҳуҷҷатош мегӯяд бучидага балонош мегӯяд миёнае салоншам тозака чихӯлакҳои фасон задагие нархи мошина мегӯяд 18000 мегӯем бо савдои хуб мегӯяд мекунем яъне ки сумаки 18000 савдои хуб мешавад мошин айни ҳол қарор дорад дар пойтахт хоб ин ҳамин рақамҳои соҳибшуна ахираш 7280 кадоме ки маъқул аст занг занед маълумотҳои пурраша аз ҳамин рақамҳо гиред сун азиз. خب دوستان عزیز باز اگر تکرار شد به خاطر مهنت‌های ما یا لایکی را فراموش نکنید میگذاریم و هم سیلکای نواری ما رو در ایمو واتساپ تلگرام در همین رقم خودتون همین نوار را پادیسش کنید که تو که کدام شو که ماشین خراب باشه بینن خرم میگذاریم به هشتم ماشین فروشی هست که سویتسکی واز 21010 سال بریوشش 2005 سال سویچ فروش گاز بنزین موتور 7 لیتر коробка механика ماشین میگه در حالت خوب تکنیکی қарор дорад. Расходи мошин фақат камтар косметический кор дорад. 5 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. 4 балонаи ҳолати кори средняй, салоншам тӯзакай. Инам хали мошин. Нархи мошина мега 11500 мегем бо камтар арзон мегад мешад. Мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбеда. 11500 муомила савдош мегад дар назди капоти мошинай 5 моҳ ҳуҷҷат. Ғайр косметический кор дошта тамом. خب پراموی رقم‌های مگافونی صاحبشون دوستان عزیز کدومتون اگر که میخرین زنگ زنید معلومات پورش گیره فقط سومی خوله علیش نمیشود دوستان عزیز مرامت دیگه معلومات میگذره بر نه ماشین فروشی هست که ستروچنای دایو نکسی سال بریوشش 1996 سویچ فروش گاز بنزین موتور 6 لیتر коробка механика ماشین میگه در حالت خوب تکنیکی قرار دارد ماشین میگه گاز بنزین کار میکنه حجتاش میگه تو охирои ноябр дӯстон азиз яъне ки оли ҳуҷҷатш бисёр тарака мега соҳибаш 9 моҳи дигар наметавонам хадига нархи мошина мега 12000 мегем бо савдои хуб мегад мекунем мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе гипраземда пахтакорда 12000 сомон аст мошин мегад бо савдо меша 4 дискаҳои фасон хоб 9 моҳи дигар ҳуҷҷат нархи мошини 12000 рақамошон мегафон аст дӯстон азиз кадоми шумо ки маъқул ки бошад занг занед маълумотҳои пурраша аз рақамҳои поимода гирен و کدام شما در ماشین خونه زمین کوارتر باشه برای رکلام کردن مرامت روی کنید رکلام میمونیم لایک رو بزنید و تا آخرش تماشا کنید میگذاریم با دهم ماشین فروشی است که سروچنای اوپل استرا اف در کوزیفی کاروان سویتوی سفید سروچنا با نرخ ارزون سال بریوشش 1997 است که سویچ فروش گاز بنزین موتور 6 لیتر коробка механика سیستم ماشین میگه سوزای موتور سوز میگه خداوی دورات газ бензин кор мекунад 4 та балон мегад нав задагӣ аст светои сафед нархи мошин 25000 сомонӣ аст мега соҳибаш бо мегад агар харидори аниқ боша ягон сум муомила мекунем ва мақсад ки метемша мошин айни ҳол дар пойтахт 25000 сомон аст марҳамат сун ази рақамҳои тесели соҳиб шуда нашуд ака чашкош ва дигар ягон ҷое ки мақсад варид доранд нагуфтиян ва агар шумо ки мехарен занг занен маълумотҳои пурраша дӯстон азиз гирен چی ماشینی که در کار باشه در کامنت‌های ما نویسید ما در ویدیو آینده پیشکشتون میکنیم شما مقصد که همین مهنت ما رو همین دستگیری کنید از لایک رو فراموش نکنید گذارید میگذاریم با 11 ماشین فروشی هست که سروچنای با نرخ ارزان BMW 3 سری سونی عزیز سویتای سری بریستی سال بریوشش 1999 هست که سویچ فروش گاز بنزین موتورش میگه دای коробкаш автомат است ماشین میگه در خونه خوبه میگه اومده بینین ماشین دستی شما بود در خانه میگه خوبه بالونش هم سردنیه нархи мошина мега 25000 мегем бо арзон ам мегад мешад мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри турсун зодане ки регарда хоб ин ҳамин рақамҳои мегафони соҳибшона кадомиш бода ки лозим ва дар кор ки бошад занг занед маълумотҳои пурраша дӯстон азиз гирем хоб ин буд навори имрӯзаи мо то видеои оянда